ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. Баргузории бозии дӯстонаи таҷрибавии дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо дастаи мунтахаби Беларус дар рӯзҳои наврӯзӣ шаҳомату шукӯҳи ин рақобатро ба авҷи аъло мебарад. Дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Беларус то ин дам як вохӯрии дӯстона анҷом доданд, ки бо натиҷаи 6-1 ба нафъи дастаи мунтахаби Беларус ҷамъбаст шудааст. ва акнун имконият ҳаст, ки бо дастаи наву пурқувват дар муқобили ин даста омодагии футболбозонро ва бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2027 бисанҷем. Мунтахаби Тоҷикистон имрӯзҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ба машқҳои худ оғоз кардааст. Тамошо мекунем. Сармураббии мунтахаби кишварамон Гела Шекиладзе се рӯз аст, ки бо мунтахаб дар майдони асосии футболи мамлакат варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ба машқҳо фаро гирифта шудааст. ӯ ҳайати дастаи мунтахабро барои бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2027, ки дар Арабистони Саудӣ финали он мегузарад, омода менамояд. Тавре дар аввал гуфтем, маҳз ӯ бозингарони моро дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби аврупоии Беларус санҷиданӣ аст. ин бозӣ 20 март соати 16 ба вақти Душанбе дар варзишгоҳи марказӣ сурат мегирад. аслан бозии расмии худро мунтахаби Тоҷикистон дар ҳамин майдон бо дастаи Тимори Шарқӣ 25 март баргузор хоҳад кард. Гела Шекиладзе ба даста 25 бозигар, 4 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 8 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагар даъват кард. аз 25 футболбози даъватшуда 13 нафарашон легионер мебошанд. инҳо дарвозабонҳо Рустам Ятимов аз Ростови Россия, Олег Баклов аз Уфаи Россия, Муриддин Ҳасанов аз Истиқлол ва Далерҷон Баротов аз Хуҷанд. муҳофизатгарон Ваҳдат Ҳанонов, Сипоҳони Эрон, Зоир Ҷорабоев, Сухдиёнаи Ӯзбекистон, Манучер Сафаров, Динамо Ӯзбекистон, Меҳрубон Каримов, Самгурали Гурҷистон, Аҳтам Назаров, Табрез Исломов, Содиқҷон Қурбонов аз Истиқлол, Раҳматшо Раҳматзода аз Барчӣ. нимҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, Локомотив Пловдиви Булғория, Эҳсони Панҷшанбе, Сухдиёнаи Ӯзбекистон, Шервонӣ Мабадшоев, Кияпази Озарбойҷон, Амадони Камолов, Гулгӯҳари Эрон, Салоҳиддин Иргашев, Арсенали Беларус, Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷорабоев аз Истиқлол ва Азизбек Ҳаитов аз Равшан. ҳамлагарон Шаҳром Самиев, Хоразми Ӯзбекистон, Далер Шарипов, Шӯртан Ӯзбекистон, Манучер Ҷалилов ва Рустам Соиров аз Истиқлол, Нуриддин Ҳамроқулов аз Вахш. тавре мебинем дар ҳайати даста бозигароне ҳастанд, ки пештар шарафи дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ҳимоя карданд. Ну, подготовка, так сказать, сейчас начинается, потому что пару игроков сегодня прибавились в команде. Завтра еще 5 прибавятся, и в комплекте будем завтра. А так, сейчас тренировки, то, что мы планировали, идет нормально. Ребята очень мотивированы, хорошо работают. И я думаю, что они против Беларуси будут готовы. дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон номи Алишер Шукуров набаромад. барои чӣ? чаро имсол Алишер Шукуров ба ин бозиҳо даъват карда нашуд ё ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон? Сам Алишер, мы знаем, что сейчас только что подписал в команде. И мы так договорились с Алишером, чтобы в это время мы не будем его дергать, потому что он должен закрепиться в команде и чтобы формы набрал. А в следующую, когда он уже набирается, он член нашей команды, и обоюдным согласием мы дали ему возможность, чтобы сейчас там в клубе поработал. дастаи мунтахаби Беларусро интихоб кардан барои бозии рафиқона барои Гела Шекиладзе чӣ медиҳад? чаро мо маҳз бо аврупоиҳо вомехӯрем? Ну, европейская сборная для нас очень хороший вызов, чтобы играем против сильной команды, потому что у нас, как мы знаем, в группе Филиппины, и почти больше половины футболистов в Европе выступают. И это хороший пример и хороший, так сказать, подготовительный на следующие игры. Это и есть наша цель. дар бозӣ бо дастаи мунтахаби Беларус дарвозабони асосии дастаи мунтахаби мамлакат
рустам ятимов ки дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби афғонистон пештар корси сурх гирифта буд иштирок намекунад. бозии дарвозабон алек бакловро дидаем ва ба дарвозабонҳо муҳриддин ҳасанов ва далерҷон баротов боварӣ кардан мумкин аст. аслан бозиҳои таҷрибавию дӯстона барои кашф кардану санҷидани футболбозон аст ва интихоби ҳайати асосӣ ба сармураббӣ Гела Шекеладзе бастагӣ дорад. дар хати ҳимоя муҳофизатгарони санҷидашуда ҳастанд ва ба онҳо комилан боварӣ дорем. Этот момент сейчас мы привлекли около 13, так сказать, легионеров и 12 местных команд. Ну, желалось бы наши футболисты, которые в чемпионате выступают, в более оптимальной форме было, но что поделаешь, надо еще время. ваҳдат ҳанонов дар ҳайати сипоҳон 11 вохӯрӣ анҷом дод ва дар ҳайати асосӣ дар 7 он ба майдон омад ва 633 дақиқа дар майдон ҳунарнамоӣ дошт. ин шумораи иштироки хуби ваҳдат дар лигаи бартари Эрон мебошад. дар мавриди Манучер Сафаров токунун иттилооти мушаххасе дар бораи бозиаш дар ҳайати Динамои Самарқанд дастрас нашудааст. дастаи Динамо дар мавсими нави футболи Ӯзбекистон 2 вохӯрӣ доир намуд, аммо Манучер дар ҳайаташ ба майдон наомад. Динамо бо 1 ғалаба ва 1 мусовӣ дар зинаи шашуми лигаи бартари Ӯзбекистон аст. вақтҳои охир шумо бештар дар ҳайати бозигарон қарор намегиред ва ин чиз мухлисони футболи тоҷикро то ҷои нигарон ҳам кардааст? Не, уҷа ҳамаш хуб аст. Я камтар бо мураббӣ мо чиёи худамонро дорем. аз ин ҷораҳам боз мекунем. Тайёрии мо хуб рафта истодааст. фардо боз дусе бозингар дига меояд бо дастаҷамона ҳамамон якҷо ҷамъ мешавем. омодагиҳо хуб аст, хеле хуб аст. дастаи Беларус яке аз тимҳое аст ки дар қораи Аврупо баромад мекунад. дар мавриди ин мунтахаб чӣ гуфтанӣ доред? дар қиёс ба тимҳои осиё фикр мекунам фарқият дорад? бале, Беларусия дар Аврупо мебошад. пеш аз бозии Восточни Тимор ки боз дорем, барои даста ҷамъ шудам, пеш аз он як бозии хуб, рақиби хубам, бозии хуб мегзаронем ва тайёрӣ барои баромадан ҷоми Осиё. зоир ҷӯрабоев ва эҳсони панҷшанбе ҳар ду дар дастаи суғдиёна дар бозиҳо ҳамеша дар майдон ҳастанд ва ҳам зоир ва ҳам эҳсон дар ҳолати хуби бозӣ қарор доранд. меҳрубон каримов дар 3 бозии дастаи Самгуралӣ аз дақиқаҳои аввал дар майдон буду дар бозии чорумаш дар дақиқаи 60 ӯро иваз карданд. дар мавсими нав боз як маротибаи дигар аз курсии эҳтиётӣ ба майдон баромадааст. Самгуралӣ дар чемпионати Гурҷистон дар зинаи сеюм мебошад. Шервони Мабадшоев дар ҳамаи бозиҳои Кепази Озарбойҷон дар майдон ҳунарнамоӣ дорад. ӯ як голи худро ҳам ба самар расонид. дастаи Беларусия дастаи пурқувват аст. дар пеш моро бозии хеле ҷолиб ба он даста интизор аст. мо омодагиҳои хуб дида истодаем. ҳамаи бачаҳо бо рӯҳияи баланд ба ин бозӣ омодагӣ дида истодаанд ва кӯшиш мекунем ки мухлисони футболро дар майдони худамон хурсанд кунем. на, ман аз вақте рафтам дар бозиҳои аввал ки нав машғул тамринро сар кардам, дар он бозиҳо фаҳмида мешавад дар дастаи захираи будам. аммо ҳозир чуноне ки дида истодаед, бо 3-4 бозии охир ба майдон бисёр баромада истодам ва бозӣ карда истодам. умуман фазои футболи Озарбойҷон барои шумо чӣ гуна аст? писанд омад? мутобиқшавӣ чӣ гуна буд? бале, мутобиқшавӣ дар аввал камтар мушкил буд, чунки аз як даста ба дастаи дигар гузаштан барои футболист ҳамавақт мушкил аст ва кӯшиш карда истодам то тезтар ба мутобиқ оям, ба амрои ҳамдастагонам ва ба коллектив ҳамроҳ шавам. хуб, дар мавриди дастаи Тимори Шарқӣ чӣ гуфта метавонед? ҳарифи мо дар марҳилаи интихоби ҷоми Осиё аст. дастаи Тимори Шарқӣ низ, чуноне ки оз медонед, ягон даста футболи заиф бозӣ намекунад. тамоми дастаҳо футболро ёд гирифта истодам ва дар пеш бозии ҷолиб моро интизор аст. кӯшиш мекунем ки дар бозии аввал ғалаба ба даст орем. Амадони Камолов ҳам дар Эрон медурахшад. як голе ба самар расонида дӯстдоштаи мухлисони Гулгӯҳар гардидааст. Гулгӯҳар дар зинаи панҷум мавқеъ дорад. капитани дастаи Локомотив Пловдиви Булғористон Парвиз Умарбоев дар ҳар вохӯрӣ дар майдон аст ва ҳамоно бори ин дастаро ба пеш мекашад. дар омораш
голҳои задааш хеле зиёд ҳам ҳастанд. ва ниҳоят дар ҳайати мураббиёни дастаи мунтахаб низ як тағйирот ворид шуд. Минбаъд ба Гела Шекеладзе Леван Хомерикӣ кӯмак хоҳад кард. ин мураббӣ дар ҳайати дастаҳои Гурҷистон, Белгия, Исроил ва Швейтсария бозӣ кардааст. Паси мураббӣ фаъолияташ дар Динамои Батуми, Самгуралӣ, Гурия Ланчхути ва Телави қайд шудааст. Мураббии дастаҳои мунтахаби ҷавону наврасони Гурҷистон ҳам буд. Да, у нас пополнение в штабе, он будет помогать и первой сборной, и У-23, который готовится уже на чемпионат Азии, групповой турнире. И наши штабы будет, и параллельно будет молодежных игроков смотреть чемпионаты. бале, ба ин бозингарон мо боварӣ дорем ва рӯзи 20 март ба варзишгоҳ меоему барояшон мухлисӣ мекунем. мақсади асосии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ин роҳхат гирифтан ба ҷоми Осиё 2027 аст ки дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад. мунтахаби футболи Беларус дирӯз ба Тоҷикистон омад. Тирамоҳи соли 2025 ин даста ният дорад ки дар мусобиқаи интихобии ҷоми ҷаҳонии соли 2026 дар як гурӯҳ бо дастаҳои мунтахаби Юнон, Шотландия, Португалия ё Дания ширкат кунад. аз ҳамин хотир беларусҳо дар нақша доранд ки ин бозиҳои дӯстонаи таҷрибавиашонро бештар намоянд. баъди ин бозӣ бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон онҳо ба Озарбойҷон мераванд ва бо дастаи мунтахаби он 25 март бозӣ анҷом хоҳанд дод. дар раддабандии Федератсияи байналмилалии футбол мунтахаби Беларус дар зинаи 98-ум ҷойгир шудааст ки 6 зина аз Тоҷикистон боло меистад. тавре гуфтем, Тоҷикистон бо Беларус ҳамагӣ як бозии дӯстона дар соли 2014 гузаронидаанд ва он бозии дӯстона дар Борисов арена бо пирӯзӣ бо эътимоди беларусҳо бо ҳисоби 6-1 анҷом ёфт. ягона тӯбро аз тими Тоҷикистон Фатҳулло Фатҳуллоев ба самар расонид. дастаро мутахассиси испанӣ Карлос Алос Феррер ки 49 сола мебошад машқ медиҳад. таҷрибаи бою ғанӣ ҳам дорад. дастаи мунтахаби Руандаро пеш аз Беларус машқ медод. дастаи ғайрати Алмато ва мунтахаби ҷавонии Қазоқистонро ҳам машқ додааст. рӯйхати васеи мунтахаби Беларус барои бозиҳои дӯстона дар моҳи март бо тимҳои миллии Тоҷикистон ва Озарбойҷон маълум шуд. чунин аст ки Карлос Алос Феррер барои ин бозиҳо 29 футболбозро ба рӯйхат шомил кард. дарвозабонҳо Павел Павлюченко аз Витебск, Фёдор Лапухов аз ЦСКАи Булғористон, Евгений Абрамович аз Торпедо Белаз, Михаил Козакевич аз Динамо Брест, Максим Белов аз Неман. ҳимоятгарон Александр Мартинович аз ғайрати Алмато, Сергей Политкевич аз Торпедо Белаз, Кирилл Печенин, Крылья Советов Россия, Юрий Ковалев, Балтикаи Россия, Захар Волков аз Арсенали Россия, Сергей Карпович, Навбаҳори Ӯзбекистон, Павел Забелин, Навбаҳор. нимҳоятгарон Макс Эбон, Остонаи Қазоқистон, Евгений Яблонский аз Терас Юнон, Виталий Лисакович, Балтикаи Русия, Валерий Громико, ғайрати Қазоқистон, Валерий Бочеров аз Уфаи Русия, Артем Концевой аз Родинаи Россия, Павел Сетко аз Торпедо Белгия, Никита Максим аз Дайчие, ниҳоят Артем Шуманский аз ЦСКАи Россия ва Кирилл Зинович аз Динамои Махачкалаи Россия мебошанд. дар хати ҳуҷум Владислав Морозов, Почош де Феррераи Португалия, Herman Barkovski аз Пушчаи Полша, Трофим Мельниченко аз Порту Португалия. тавре мебинем дар ҳайати даста аз ҳама бештар легионерҳо даъват шуданд. соли гузашта дастаи мунтахаби Беларус як қатор бозиҳои дӯстона анҷом дод. аз дастаи мунтахаби Россия ва Исроил бо натиҷаи 4-0 мағлуб шуда бо Булғория 2 маротиба мусовӣ бозид 0-0 ва 1-1. дар баробари дастаи Люксембург 1-0 ғалаба карда аз Ирландияи Шимолӣ 2-0 шикаст хӯрд. ин даста ягон маротиба ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Аврупо ва ҷоми ҷаҳон набаромадааст.
дӯстони гиромӣ, ҳафтаи оянда идомаи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар Осиё баргузор мегардад. То кун дар гурӯҳи А ва Б дастҳо имкониятҳои ба бозиҳои ниҳоӣ рафтанро аз даст надоданд. дар ин бора мо ба шумо дар барномаи ояндаи футболи Осиё хоҳем гуфт. ҳоло бошад дар ҳамин ҷо бо ҷамъи ҳамкоронам барномаи имрӯзаи футболи Осиёро ба анҷом мерасонам. пагоҳ соати 16 ҳатман ба бозии байни дастҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Беларус оеду истироҳату фароғат намоед. Ҳар то боздид, худро эҳтиёт кунед.